ва ҳамаги салому алайкум дӯстони азиз, ҳозир мо дар шаҳри Истанбул қарор дорем. Дӯстони азиз, дар наздики чойхонаи тоҷикон қарор дорем. Дар ин чойхона дӯстони азиз тамоми хӯрокҳои миллӣ, хӯрокҳои тоҷикӣ, яъне хӯрокҳои ватанӣ чиста тоҷикиро бо нархҳои хуб метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, ба ин ҷо ояд шахсоне ки бори аввал ба Истанбул омадед ва ё ин ки шахсоне ки дар Истанбул ҳастед ин ҷоро намедонед. дӯстони азиз, ин чойхона дар маҳаллаи Кумкапӣ. Агар ки аз тараф метрои Еникапӣ гирем, саршавӣ маҳалла ҳисоб мехӯрад. Дар он тараф метрои Еникапӣ, дар ин тарафаш бошад, маҳаллаҳои аксара ҷойгир аст. Инчунин дӯстони азиз, дар бари ин чойхона, аниқтараш дар рӯпарӯи чойхона, ширкати Тоҷикон туризм қарор дорад. Ин ширкати авиакасса мебошад, яъне шумо метавонед билетҳои дилхоҳро дастрас кунед ва инчунин дӯстони азиз, ин ширкат ба шумо кӯмак мекунад ки ба Тоҷикистон ва ё ба Русия маблағ равон кунед. Яъне шумо метавонед ки бо маблағ дилхоҳатонро чӣ сомонӣ бошад, чӣ рубл ба Тоҷикистон ё Русия равон кунед. Хулас дӯстони азиз, дар маҳаллаи Кумкапӣ аз хотир набароред дӯстони азиз, чойхонаи миллӣ, чойхонаи ватании мо, яъне чойхонаи тоҷикона ҳаст. Хӯрокҳои болаззат, хӯрокҳои миллӣ, чиста тоҷикӣ, ҳатман ба ин ҷо биёед. дӯстони азиз, ҳозир мо дар чойхонаи тоҷико ҳастем. Барои шахсоне ки намедонанд, наомадаанд, чойхона дар саршавии маҳаллаи Кумкапӣ аз тарафи маҳаллаи Аксарай ва Еникапӣ, яъне наздик аст, аммо аслаш дар Кумкапӣ ҷойгир аст. шахсоне ки намедонед, бори аввал омадед, марҳамат, ҳатман ба ин чойхона биёед, чойхонаи ватанӣ, чойхонаи тоҷико. дӯстони азиз, ҳозир ман ба шумо менюашро нишон медиҳам, яъне навшунавиашро, чӣ хел хӯрокҳо ҳастанд. сар мекунем. чиста тоҷикӣ, ҳама хӯрокҳои миллӣ ватанӣ. Бардорон ина чиста қуртови тоҷикӣ дар Истанбул.